ассалому алайкум тамошобинони азизи ютуб канали маъмуразия. имрӯз рӯзи панҷшанбе қарор дорем дар панҷшанбебозори ноҳияи ҷалолиддин балхи калхозобод. дар ин видео навор кардем молҳои майда, гӯсфандои бародор барои тоққа, бузғолочаҳо, қушқорро, калону майда ҳамаша навор кардем. буқо барои бастан, буқои калону фарбе, буқачаҳо ҳамаш ҳаст. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канали мо обуна шавед, якта лайка монда видеоро то охир тамошо кунед. дӯстони азиз, говҳои гӯсаладори фурӯшӣ тез дар тикток канал мо мемонем. номи тикток канал маъмуразия дар тикток менависен ва силкаш дар описание мешавад. бидроен дар тикток ҳам дастгирӣ кунем. видеоро то охир тамошо кунед. саломат бошед, сарбаланд бошед. хонаи бухара 74 бозор кардаистай. И шашинима? Шашиним кадан ё гуфтагитон? 67. Не ҳар душа мега? ҳар душа якҷоя 10 пурсидаистай, ӯзирашта додагиш нест. бухои акаи шералӣ будааст. ҳамира чанд кадан тоқа? ҳамира 5.56 56 то 57. ҳамира пародаш зур буда. ҳар душа якҷоя ҳозир 10 пурсидаиста, саҳар 10,700 дана додааст. моли кашокаш дорам, намедонам. мумкин ки савдо шавад. мана барақшхоро барои импортофтан тайёр шудагиянд. хоб 2000 меган, савдо мешаванд бо бозор 1700, 1800, 1600 ҳар хел нарх кардаистай. марҳамат кунед мана. қушқороим наи бародарай. як талак барои ҳамин бародар. чурноҷин савдо шуда чи? хоб савдо шудааст 4 та қушқори фарбе, қушқорои шишаканд. 1800. ҳамаш як нарх ая? 1800 мана. арзон гирифтай неки. нархи хуб гирифтай. инош чанди боша намедонем? 2200 наи дуташ. инош бо калонтар, бо фарбетара савдо шудагия. на гӯсфандои барадор, барошон майда будагиш 2.5. наи баракалонош 2700 бо нигаҳ када састаяни гӯсфанд бо савдо мешаванд. мана барошон калон шудагия. ҳамира чанд када қати очаш? 2300 гӯсфандои барадора кӯтара пурсидааст. бозор 2300 додагиш нест ҳозирашта. савдо шудааста қушқорои шишаки фарбе 2500 меган бо савдо мешавад. бозор наи ҳар душа 4100 сум, ҳар душа якҷоя кардаистай. ҳозирашта додагиш нест. ира чанд кадан ака? 2400 иша кадагия. иш пародашам хубай, бо калонтарай. на барои калону майда аралаш. наиш бо хела калонай. исидам ҳаст. камолака қанчадан булар? 13 сора бозор. мана калонош 1300 савдо мешудааст. бозор 1000 сум, 950, 1050 сум то 1050 сума бозор кардаиста калоноша. майдаларni qancha qilyapti? Maydalar 800 dan deyapti. Bozor necha so'rayapti? Nosha 800 megan savdo meshava bu maydosh 600 so'm 650 so'mi bozor kardaysa. İşam hamunar 1000 so'm 1050 so'm. Mana buzg'olo. Nari moda aralasha?
нар мурда аралашай такаш бисёртарай 350 сомонӣ меган бо савдо мешава 270-280 бозор карда истай. Инора чанди кадан? 450 сомонӣ карда истай. Ҳозирашто дудагиш нест. Гӯсфанди барадор, гӯсфанди ёш 1700 нархаш савдо мешава. Бозор чанд када ка? Бозор 1500 бозор када. Иш бебара? Ира 800. Ча тоқа бебарай 800 сомон бозор карда истай. Ина bollar 2,5 mingdan qoshqa 16. Mana bitta gӯсфанди барадор 2500, ih qidish toqa 1600 savdo meshava. Qancha so'rayapti ina bolan? 2200 so'm. 2200 gӯсфанdoyi барадора просидестай бозор. Ҳозирашта дудагиш нест. Барошон калон шидагиай. Savdo shit qushqo'rcha 1850 сомон. На дута барои калон 1200 меган savdo мешава. 1000 сомӣ бозор карда истай. Ҳар душам қушхор. Алафран ино. Yo, internetda. Qancha bu? Necha ming? 7000. 7000. Buqay sredniy savdo meshava. Qancha so'rayapti bozor? Bozor nech qildi? 5,5 to 6000 bozor kardagi ay. So'ybush Hasan ay qatortamaydi. Bizim bolalar ko'rsa bo'lsin bizim bolalar. So'ybush ay qatortamay. Hasan ay. Ina. Hasan aka uchun bitta like. Ha, like. Ha. Bitta, qo'lqida bitta Hasan. Ha. Hasan. Buqa baroyi bastan 7500 narxish savdo meshava. 6100 сомонӣ бозор карда истай. Ҳозирашта дудагиш нест. Буқа барои бастан. На буқаи қафош. Buni 8000 so'm deyapti. 8000 buqaи sredniy farbe. Qancha so'rayapti aka? Bozor. 680 so'rayapti. Yas. 6800 kursidaysa. Kamera akalar ko'rib. Bu akamizni o'tkaza. Sulton aka. Sultonbay. Mana buqayi qafosh. Ba'zan 6,5 ming qilyapti. 68 dedik-ku. 68 6,5 ming hammasi. 68 bo'ladi-da, 68 5600 xaridasiz mana. Ay hami bozor girifti-ya? O'zi chanka desam bo'loyi. 150 so'm bo'loyi. Kursidestan o'zirashda dudagish neist. Savdo shidestay buqacha 44 bozor kardagi budas. O'zi 45 o'zi kardestan o'zirashda dudagish neist. Umid. Biyo bo'ta bugachi. Mana buqacha, qachayki parodash xubay 4200 ҳозирашта карда истай. Дудагиш нест. На буқачаи фасон. Бача пародаш гарени зурубдай 5500 нархаш савдо мешавад то 5000 бозор карда истай. Ҳозирашта дудагиш нест. Беҳтарин буқачай. Savdo shidast buqachai karpad mana parodara binin 4800 savdo shiday. 4700 savdo shidaga aslan ham rafilyosh qati 48 gufte istasiz. Sohibi giriftagish. Hamin kilash meqaltada to xona raftana. Buqachai zo'r giriftayin ekan o'sh shava. و دوستان عزیز ایرا بازاری گذشته بود گرفته بودیم رقم پرسیده بودین رقمش حاضر پرسیدیم این بقاچه علاقه سعوده شده است 8000 شویتی توزای او زیاد منو دکن سعوده شده است ایش 83 ها ایش 83 سعوده شده هر دوشم سعوده شده است
савдо шид буқаи зарди кал 7200 сомонӣ савдо шид. ҳозир сумша ҳисоб кардаистай надета бародар буқа чашмана 8000 Bozor haftanı mazor. 7500 чӣ ба иқат хариб гуфтен? Ha, ki bu arzu fuş emo. дангал савдо ҳа? на соҳибшин надета бародарай Mamur meni öz. Yine yaşamayım ha. Bir şans yok. Bu biz hazır mı gelin? Bozor habdahini mazor. ҳар сеша ё ҳар душа? не ҳар душ қои средни фарбе 20000 меган савдо мешава 17 кадана қимат нест? ҳамдаиним Harbiye şu bitti. неки хеле фарбе буда Abdurrahman barای tay Abdurrahman. манаи ҳарду буқа 17 кардаистан о Abdurrahman bir hardıra. Rus cimağım ben bana harca. Buraya sen bekarım. Benim hardı. 17 кардаистан ҳар душа як ҷоя ҳар душам буқои фарбе ҳаст на буқа барои бастан буқа пародаш гарем яй яхшимис ака 9000 мега 81 ҳозир пурсидестай ҳозир 80 додагиш нест Qandaysan? була худоя шукр не ба ҳузур ша Baroj ta haftani mazor. мана буқа барои бастан 7500 бозор чанд ка Bozor to 68 то 68 та иша чӣ 7000 мега 61 62 бозор кардаистай ҳар душам барои бастан буқаи наи ошноай савдо шудааст буқаи карпатмонандай 9000 савдо шудааст буқа барои бастан пародашта гап нест 9000 савдо шудааст буқаи карпат 10800 килош чанд гуфтен 357 кило. 357 вайш чӣ намедонӣ 357 10800 савдо шудааст нархи аниқ